намунаи татбиқи технологияҳои National Instruments дар ҷаҳон. Аввалин 3D томографи оптикии вақти воқеӣ ё ин ки real time. Донишгоҳи Касато, Япония. Навотарин усули томографияи оптикӣ когерентӣ (OKT) ва системаи 320 каналаи ҷамъоварӣ ва коркарди маълумотҳо дар асоси технологияҳои NIPXI ва NI-Flex Rio ба олимони ҷопонӣ имконият дод, ки аввалин шуда дар ҷаҳон идеяи тасвири 3D OKT-ро бо суръати 12 тасвири ҳаҷмӣ дар як сония амалӣ намоянд. Ба туфайли ҷоизаи баланди фазоӣ ва умқи буруши томографии ин технологияҳо ташхиси бемориҳои онкологии трахея ва узвҳои системаи ҳозима осон шуд. Стенди озмоишӣ барои озмоиши реакторҳои атомии насли нав. Донишгоҳи штати Орегонаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. Алоқаи зичи таҳқиқотҳои аз ҷониби донишгоҳ ва ширкати National Instruments гузаронидашуда имконият доданд, ки системаи эътимоднок ва дақиқи ҷамъоварӣ, коркард, захиракунӣ ва хондани маълумот таҳия карда шавад. Ба ғайр аз ин, корҳои аз ҷониби Маркази таҳқиқотӣ гузаронидашуда ба корпораtsияи Westinghouse барои дар муддати кӯтоҳ расидан ба амнияти пурраи лоиҳа кӯмак намуданд. намунаи татбиқи технологияҳои National Instruments дар ҷаҳон. Ҳавопаймо озмоишгоҳ ANC Optic E. Донишкадаи оптикаи атмосфера, Академияи илмҳои Россия. Ҳадафи асосии таҳия намудани ин лоиҳа истеҳсол намудани маҷмӯи таҷҳизотҳои таъиноташон чен кардани миқдори маводҳои ифлоскунанда дар ҳаво ва дар сатҳи замин буд. Системаи бақайдгирӣ ин блоки омодакунии сигналҳои аналогӣ, системаи ҷамъоварии маълумотҳо бо имконияти интиқоли бесим, яъне беспроводная передача ва инчунин таъминоти барномавии дар лабвиё таҳияшуда мебошад. Ҳар як сония система маълумотҳоро қайд намуда дар файли матнӣ сабт менамояд. Таҳияи системаи автоматонии назорати хатти истеҳсолӣ. Донишгоҳи давлатии техникии Орловск. Ҳадаф ин таҳия намудани системаи назорати хатти ҷории истеҳсоли кифир бо усули обанборӣ, яъне резервуарним способом, бо хунуккунии маҳсулот дар зарфи резервуарӣ барои пухтани шир ва борбандӣ дар қуттиҳои полиэтиленӣ буд. Ин системаи автоматонии назорати хатти истеҳсолӣ барои татбиқ дар филиали муассисаи Юнимилк дар Орловски Федератсияи Россия пешниҳод шуда буд.